17 август дар шаҳри Хоруғ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Суманро мавриди баҳрабардорӣ қарор дода бо рафти истеҳсолот шинос шуданд. Корхонаи мазкур бо истифода аз технологияи муосири соҳавӣ ба истеҳсоли сангҳои сохтмонӣ ва ороишӣ машғул аст. Ҷамъият имконият дорад ки дар як рӯз то 20 метри мураббаъ ва дар як моҳ то 2400 метри мураббаъ сангҳои ороишӣ ва дигар масъулияи сохтмонӣ истеҳсол ва пешниҳоди харидорон намояд. Дар корхона муосиртарин хатҳои истеҳсолӣ аз ширкатҳои маъруфи ҷумҳурии мардуми Чин насб гардидааст. Дар ҳоле ки корҳои ободониву созандагӣ дар мамлакат авҷ мегирад, талабот ба ин номгӯи маҳсулот дар ҳудуди вилоят ва ҳам дар дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ зиёд аст. кӯҳҳои сарбафалаккашидаи Бадахшон манбаи асосии таъмини ашёи хоми корхонаи мазкур буда мавриди истифода қарор додани он ба рушди истеҳсолот ва таъсиси ҷойҳои нави корӣ мусоидат менамояд. корхона асосан аз сангҳои табиӣ ки дар худи вилояти мухтори Кӯҳистон Бадахшон ҳастанд маҳсулотҳои як 7-8 намуда тайёр мекунад. ҳозир аст маҳсулот мо тайёр мекунем барои бозори дохилӣ ва баъдтар ният дорем ки ба хориҷа ҳам ҳамин маҳсулотро барорем. дар ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Суман коркарди 8 намуди санги гранит, 2 намуди санги сланес, 2 нави офи калсит ва 3 намуди санги мармар баром монда шудааст. ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Суман аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ Эдди Фироғатов бунёд гардида дар он 70 нафар сокини маҳаллӣ ки нозукии кор бо дастгоҳҳои корхонаро омӯхтанд соҳиби ҷойи кори доимӣ ва маоши хуб гардиданд. хушҳол ҳастем ки он корхонаи мо ибтидо гардид. мо як гурӯҳи сокинони маҳалла ҷойи кор соҳиби кор шуде. ҳамаи мо кормандон малакаи кор бо дастгоҳ омӯхтем. мо бовар дорем маҳсулоти аълосифат истеҳсол мекунем. корхона дар ҳудуди минтақаи саноатии шаҳри Хоруғ дар масоҳати 1,5 гектар замин бунёд шудааст. ифтитоҳи корхона идомаи татбиқи стратегияи рушди саноат дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 буда дар марҳилаи нави рушди шаҳри Хоруғ ва фаъолият оғоз намудани он ба баланд гардидани иқтидори истеҳсолӣ мусоидат намуд. ҳамчунин ба хотири рушд додани истеҳсолот ва таъсиси ҷойҳои нави корӣ дар минтақаи саноати теми шаҳри Хоруғ аз ҷониби дигар соҳибкорону сармоягузорон бунёди боз 4 корхонаи дигар ба нақша гирифта шудааст. маҳсулоти корхона дар дохили биноҳо зебу оро додани роҳраву кӯча ва девори биноҳо истифода бурда мешавад. ҳамчунин корхонаи навтасис барои пештоқи тирезаҳо ва болои миз низ аз сангҳои табиӣ бо намои зебо маҳсулот омода менамояд. бояд қайд кард ки то ба фаъолият оғоз намудани корхонаи мазкур ин намуди маҳсулот асосан аз хориҷи кишвар ворид мешуд. акнун масъулини корхона ният доранд ки на танҳо маҳсулоти ивазкунандаи воридот истеҳсол намоянд, балки дар оянда содироти онро ба хориҷи кишвар низ баромонанд. зимни бозӣ Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон саҳмгузории чунин соҳибкорони ватандӯсту ободкори маҳаллиро дар рушди истеҳсолот ва таъсиси ҷойҳои нави корӣ намунаи ибрату қобили дастгирӣ хонда барои равнақ додани фаъолияти корӣ дар оянда ба онҳо дастуру маслиҳатҳои муфид доданд. дар ҳамин ҷо сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчунин аз намоиши маҳсулоти корхонаҳои саноатии вилоят дидан намуданд. иттилоъ дода шуд ки дар 6 моҳи соли ҷорӣ корхонаҳои саноатии вилоят ба маблағи 75,1 миллион сомонӣ маҳсулот истеҳсол карданд. дар ҳудуди вилоят феълан 88 корхонаи саноатӣ фаъолият дошта корҳо дар самти таъсиси корхонаҳои саноати насоҷӣ, металлургияи рангаву сиёҳ, саноати сабук ва хӯрокворӣ, маҳсулоти сохтмонӣ ва мошинсозӣ идома дорад. ба сарвари давлат иттилоъ доданд ки то таҷлили 35-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳудуди вилоят сохтмону ба истифодадиҳии 92 корхонаи дигари саноатӣ бо 1440 ҷойи нави корӣ дар назар дошта шудааст ки ин нақша низ давра ба давра бо дастгирии ҳукумати мамлакат амалӣ гашта истодааст. аллакай дар 6 моҳи соли ҷорӣ дар ҳудуди шаҳру ноҳияҳои вилоят 6 корхонаи нав ба фаъолият оғоз намуда ин нишон дод то анҷоми соли ҷорӣ ба 29 адад расонида мешавад. айни замон дар доираи дастуру супоришҳои пешвои муаззами миллат дар самти ташкили корхонаҳо бо технологияи муосир, таъсиси паркҳои инноватсиониву технологӣ, марказҳои коркарди иттилоот ва ба ин васила таъсис додани ҷойҳои нави кории нав ва истеҳсоли маҳсулоти ниҳоӣ дорои арзишҳои баланди илова шуда дар ҳудуди вилоят чораандешиҳо идома доранд. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои расидан ба ҳадафҳои дар пеш гузошташуда аз ҷумла зиёд намудани теъдоди корхонаҳои саноатӣ, мавриди коркарди пурра қарор додани ашёи хоми маҳаллӣ ва истеҳсоли маҳсулоти рақобатпазир ба масъулин дастуру супоришҳои махсус доданд. корхонаи мо асосан маҳсулоти аз тут хушккардашударо истеҳсол мекунад. дар корхонаи мо зиёда аз 15 нафар коргар кор мекунанд. маҳсулоти худро мо ба давлатҳои хориҷа صادرات میکنیم. در دولت‌های خارجی طلبات بسیار است به خرید کردن محصولات ما. محصولات ما زیاده از 10 نمود است. زیاده از 9 سال است که ما محصولات خود را استحصال میکنیم. امروز محصولات خودمان برآوردیم. محصولات تیار کردگیمون بسیارتر از همه گیاهای شفابخش، کیت چای و
نستویکا با زم در ترکیبش زرین بیخ، مومیو، نستویکای دولونا، نستویکای چهارمغز و عسل تازه. این دارو را خودمون استفاده میکنیم. جمعیت دارو محصولات محدود شیر کوهستان. ما در خود همین منطقه همین شیر طبیعی استحصالات ما است. ما اساساً 12 نمود محصولات شیری را میبریم: جرغوت، شیر، یوگورت، کفیر میوگی، تورog، بعد سمیتانه. همین نمودهای محصولات ما میبریم. حاضر نیت داریم که پنیر بروریم از شیر قطاس. حاضر همین نیت داشتگیم. حاضر همین کده کار کرده استودیم. ما فیلیال کارخانه دولتی زواد پروتزی ارتوپدی شهر دوشنبه در خروغ. ما محصولات ما بیشتر برای آدمون امکانیتشون محدود است میبریم. من پروتز برای پا که پا ندارن، ارتز میکنیم که پاشون کوتاه هست، کمربند تیار میکنیم استحصال میکنن.